ассалому алайкум бинандаҳои азиз, ин барномаи тилоотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. нерӯгоҳи барқи обии Роғун ин иншооти гидроэнергетикӣ аҳамияти бузург дошта, ҷараёни корҳо дар он таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. бо ҳидоятҳои пешвои миллат, корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти аср идома дошта, бо талошу иродаи қавии мутахассисон طبق نقشه پیشبینی شده عملی کرده می شود. این حال کارهای بنیادی در نیروگاه برق آبی روغون در حال اوج بوده، وصل و نصب تجهیزات مهمی گیدروانرژتیکی انشاءات با سرعت بلند ادامه دارد. جهانگیر سفر علیزاده از جریان کارها در نیروگاه برق آبی روغون گزارش می دهد. нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки сохтмони он ҳоло дар шарқи Тоҷикистон дар руди вахш бо суръат идома дорад, яке аз бузургтарин нерӯгоҳои барқи обии дунё буда дар ҷаҳон назир надорад. дар ҳолати пурра анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ дар ин тарҳи бузурги гидроэнергетикӣ барои рушд ва пешрафти иқтисоди Тоҷикистон заминаи боэътимод фароҳам оварда мешавад. имрӯзҳо бо ҷидду ҷаҳд бо эҳтиёт санг бар болои санге ниҳода Роғунро обод мекунанд то ояндаи насли дигар дурахшон бошад. айни ҳол дар сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун 17261 нафар коргарон ва кормандони муҳандисию техникӣ фаъолият доранд ки дар баҳсҳои кории шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. дар ҳудуди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳоло 3462 мошину механизмҳои пуриқтидор мавҷуд буда, дар пешбурди корҳои сохтмонӣ самаранок истифода мегарданд. бо дар назардошти аҳамияти хосаи сарбанди нерӯгоҳ, корҳои хобонидани мавод дар минтақаи 4 ашёи зарурӣ дар ҳудуди такядевори поёнӣ ва болои сарбанд аз сатҳҳои 1014 метр то 1024 метр идома дошта, дар ҳаҷми бештар аз 238 000 метри кубӣ иҷро шудааст. корҳои хобонидани маводи гилхоҳ дар қисмати 1 дар ядрои сарбанди асосӣ дар ҳаҷми зиёда аз 182 000 метри кубӣ ва дар маҷмӯъ 750 655 метри кубӣ ба иҷро расидааст. корҳои хобонидани маводи филтрҳои қитъаҳои 2, 3, 4 дар ядрои сарбанди асосӣ дар ҳаҷми 46267 метри кубӣ анҷом ёфтааст. дар сарбанди асосӣ дар ҳаҷми 467 000 метри кубӣ ва дар маҷмӯъ 21,4 миллион метри кубӣ мавод хобонида шудааст. корҳои сементатсияи мустаҳкамкунии паҳлӯи чап ва рости ядрои сарбанд аз сатҳи 985 метр то 11010 метр идома дошта, аз 596 чоҳ 2249 чоҳ парма ва сементатсия карда шудаанд. ҳар як сафари ҷаноби олӣ бунёдгузори кохи нур, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корзори нангу номус нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ба мо муҳандисон ва сохтмончиёни иншооти муҳими аср як нерӯ ва илҳоми хосе мебахшад ки мо бо заҳматҳои хастанопазири пешвои миллатро сармашқи кори худ намуда дар ободу осудагии мамлакати азизамон саҳми арзандаи худро мегузорем. вақте ки мо калимаи Роғунро ба забон меорем, пеш аз ҳама дар мо як корзори нангу номус, як нур, як рӯшноие ба назар мерасад ки ин ҳама заҳматҳои сохтмончиён дар рушди соҳаи энергетикаи кишвар ва гулгулшукуфоии мамлакати азизи мо мебошад. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки мо иншооти муҳими аср нерӯгоҳи барқии обии Роғунро бунёд менамоем. мо Тоҷикистони азизро ба кишвари тавлидкунандаи энергияи сабз табдил медиҳем. дар асоси қарордоди лоти 3 корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмону васлгарӣ аз ҷониби пудрачии лоти 3 ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж амалӣ карда мешавад. дар қисмати баромадгоҳи нақби сохтмонӣ қабати 4 корҳои таркишӣ ва хокбардорӣ, мустаҳкамнамоии канорҳои кӯҳ ва пошидани маҳлули бетонӣ, ҳамзамон гузоштани анкерҳо идома дорад. ҳамин гуна дар иншооти соҳили чап, яъне обқабулкунии доимӣ низ корҳои хокбардорӣ ва мустаҳкамсозӣ идома дошта, корҳои пошидани маҳлули бетон гузоштани анкерҳо ва хобонидани бетони конструктивии деворҳо амалӣ карда мешаванд. дар шахтаҳои обрасонии рақами 2-3 иҷрои корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда идома дорад.
дар шахтҳои обрасонии рақами 1 корҳои кушодсозӣ ва мустаҳкамнамоӣ ҷараён дорад. дар қисмати поёни нақби обрасонии рақами 4 иҷрои корҳои васлу насби оҳанфилзод идома дошта, дар нуқтаи дигари муҳими сохтмони нақби обрасони агрегати рақами 3 низ барои иҷрои корҳои номбурда омодагӣ мегиранд. ман имомов шавкатҷон аз ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ тӯли 1 сол аст ки дар ин иншооти аср нерӯгоҳи барқии оби Роғун кор мекунам. шукронаи тинҷу ободӣ, шукронаи пешвои миллат ки ба мо чунин шароитҳо фароҳам оварданд ки мо ризқу рӯзӣ ва фаъолияти худро дар ватани худамон пайдо кардем. ин ободиҳо дар ин ватани мо боз ҳам бештару бештар зиёд гардад. ҳоло дар тамоми нуқтаҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи оби Роғун корҳои бунёдӣ бо рӯяи созанда пеш бурда мешавад. аз ҷумла дар бинои трансформаторҳо корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи деворҳо анҷом ёфта, айни замон иҷрои корҳои пармагарии чоҳҳои санҷишӣ идома дорад. ҳоло дар тамоми нуқтаҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи оби Роғун корҳои бунёдӣ бо рӯяи созанда пеш бурда мешавад. аз ҷумла дар бинои трансформаторҳо корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи деворҳо анҷом ёфта, айни замон иҷрои корҳои пармагарии чоҳҳои санҷишӣ идома дорад. ман Расулов Давлаталӣ, техники шуъбаи назорати сифат. айни ҳол мо нуқсонҳои тафширгариро дида мебароем. корҳо дар сатҳи олӣ қарор доранд ва ягон нуқсон дида намешавад. мо ҷавонон заррае ҳам бошад кӯшиш менамоем ки саҳми худро дар пешрафти ватанамон гузорем. корҳои хобондани бетони конструктивӣ дар минтақаи агрегатҳои 1-3 бинои трансформаторҳо сифатнок иҷро мегардад. бояд гуфт ки дар раванди сохтмони иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакат захира ва истифодаи мавод аҳамияти басо муҳим дорад. дар ин замина маводи зарурӣ саривақт омода ва истифода мегардад. кони ҳабда ки кони маводи гилхоҳ мебошад, ҳоло маводи зарурӣ барои ядрои сарбанд таъмин мегардад. тибқи лоиҳа ҳаҷми маводи гилхоҳ дар ядрои сарбанд 7,5 миллион метри кубиро ташкил медиҳад. дар минтақаи мазкур корҳои коркард ва захира намудани мавод иҷро мешаванд. ҳамин тариқ боиси баланди масъулиятшиносӣ ва иродаи қавӣ барои дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ мутахассисон ба таври шабонарӯзӣ фаъолият намуда, дар ҳар қисмати сохтмон рӯяи корӣ боло меравад. ҳазорон фидоёни роҳи дурахшони мамлакат шабу рӯз дар майдони кохи нерӯгоҳ заҳмат кашида бо ғурури рустамона ҷиҳати дар фурсати кӯтоҳ ва истифода додани Роғун заҳмат мекашанд. ин шаб рӯз корҳо бо маром идома дошта ва назорати он зери таваҷҷӯҳи доимии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. маҳз талошҳои шабонарӯзии фарзанди фарзонаи миллат, абармарди дунёи сиёсат, шахсияти нодири таърихии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ва ҳаст ки Роғун бунёд мегардад. Роғун афсона нест, Роғун ҳақиқат аст. ҷаҳонгир Сафарализода, Маҳмад Саид Камол, Роғун Ахбор. чормағз зерғизо ва серавған буда қариб дар ҳама минтақаи Тоҷикистон мерӯяд. солҳои охир ба парвариши он таваҷҷӯҳи кишоварзон зиёд шуда, ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар диҳаи зиёраттӯти шаҳри Турсунзода соли 2018 аз ҳисоби заминҳои бекорхобида дар масоҳати 30 гектар боғи чормағз бунёд гардид ки имсол кишоварзон аз аввалин ҳосили он 14 тонна чормағз ҷамъоварӣ намуданд. хоҷагии деҳқонии Муродҷон Ота 2018 дар деҳаи зиёраттӯди шаҳри Турсунзода дар масоҳати 68 гектар таъсис дода шуда, 30 гектари онро боғи чормағзи навъи амрикоии Чандлер 8А ташкил медиҳад, ки яке аз калонтарин боғи чормағз дар ҳудуди кишвар ба шумор меравад. ниҳолони аввалини чормағз ки қариб 8000 бехро ташкил медиҳад, соли 2018 шинонида шудааст. парвариши дурусти ниҳолон бо риояи тавсияҳои олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба роҳ монда шуда, имсол хоҷагидорон аввалин ҳосили пухтарасидаро ҷамъоварӣ намуданд. ин чормағз мо аз Туркия овардагим, лекин сортиш Америка мешавад, Чандлер номиша, сафеднок мешавад, чормағз калонтар, сифатиш нағза, рӯғаннок зиёдтар мешавад. ҳамин сол мо аз ҳамин боғи мо 14 тонна чормағз гирифтем. ҳосилиро гирифта бозори худамода фурӯхт додем.
боғ аз ҳисоби заминҳои ғайриобӣ ташкил гардида аст. Барои бо оби полизӣ таъмин намудани ниҳолон аз масоҳати 1.5 километр аз дарё тавассути дастгоҳҳо об оварда дар зарфҳои калон захира карда мешавад. Сипас ниҳолон бо усули қатрагӣ обёрӣ гардида намнокиро дар бехи онҳо таъмин менамоянд. Чормағзи навъи Чандлер 8А нисбат ба чормағзҳои маҳаллӣ аз таъму равғаннокӣ зиёд ва ҳаҷми калон фарқкунанда аст. Вазнаш сабук ва муҳлати нигоҳдориаш бештар буда метавонад муддати зиёд тару тоза монад. Ин навъи чормағз ки дорои ранги сафеду зард аст, дар бозори дохилӣ ва берун аз он талабгорони зиёд дорад. Дар аввалин маъракаи ҷамъоварии ҳосил деҳқонон 14 тонна чормағзи хушсифат гирифтанд. Аммо хоҷагидорон мегӯянд баъди пурра инкишоф ёфтани ниҳолон аз ҳар як дарахт аз 25 то 30 килограмм чормағз гирифтан мумкин аст ки ба афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсолот мусоидат хоҳад кард. ҳосили ҷамъоваришударо бо дастгоҳи махсус тоза карда онро дар зери офтоб хушк мекунанд. Баъди омода шудан маҳсулотро дар халтаҳо гирифта ба анбори хоҷагӣ интиқол медиҳанд. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Навобод зиёда аз 390 хоҷагии деҳқони фермерӣ мавҷуд буда, аз инҳо яктош ба номи Мурод Ота ташкил шудагӣ аст. ҷа 30 гектар чормағз бунёд шудааст. 30 гектар дигар ҳар хел меваҳои силива аст ва гуло коридагаем. Инҷа асосан мардум ҳами деҳаи зиёратот омада кори фаъолият мекунад. деҳқонони ҳами боғ аз олимони соҳаи кишоварзӣ маслиҳат гирифта корашонро пеш мебаранд. барои нигоҳубину парвариши ниҳолон ва ҷамъоварии ҳосил аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ ки бештарашонро занон ташкил медиҳанд ба кор ҷалб карда шудааст. ин амал ҷиҳати бо шуғл фарогирифтани сокинон ва беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии онҳо дар маҳал саҳми худро мегузорад. дар ҳамин боғ кор мекунем, 3 вақт хӯрок метиҳанд, бо маошамон сари вақт дода мешавад. манам хеле боғҳо манам хеле ҷои корҳо бисёр шаваду ва одамҳои бекор ҳаст, ҷои кор меоманд, сари вақт маошашонро мегиранд, зиндагишонро пеш мебаранд. мо шукрона мекунем ки хеле ҷои корҳо ҳасту мардум кор мекунанд. айни замон ба шаклдарории дарахтон оғоз гардида коргарон бо хӯроки гарм ва маоши саривақтӣ таъмин карда шудаанд. маврид ба зикр аст ки дар хоҷагии деҳқонии Муродҷон Ота 2018 дар баробари бунёди боғи чормағз дар 5 гектар буттаи 2 нав лаванда парвариш карда мешавад ки барои истеҳсоли маҳсулоти ороишӣ истифода бурда мешавад. ҳамзамон дар масоҳати 5 гектар ниҳолҳои олӯи сиёҳ шинонида шуда барои 1000 бех дарахти лимӯ гармхона бунёд гардида аст. ҳозирада мо тайёргарии зимистона дидаистем. барои ӯ мо 40 нафар занако бо 20 нафари дига бачаҳои худамо кор кардаистем барои буридани шохҳои чормағз. ҳамин сол ба мо тайёргарӣ мебинем. ин солда мо бо чормағз зиёдтар додани нав мешавад. насиб бошад дарахтҳои мо калонтар шуда амин ба қадш расад, агар 25-30 кило як чормағзи дарахт чормағз метиҳад. хоҷагидорон ният доранд дар оянда боғи интенсивии меваҳои гуногунро бунёд намуда масоҳати боғро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва бо маҳсулоти хушсифат таъмин намудани бозорҳои истеъмолӣ саҳмгузор бошанд. Фаридуни Субҳон, Садриддин Иброҳим, шаҳри Турсунзода. Ахбор. дар ноҳияи Аш бо назардошти имконияти мавҷуда дар ҷодаи амалисозии ҳадафи стратегии миллӣ оид ба ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолии кишвар ба рушди ду бахши сердаромади соҳаи кишоварзӣ, хучпарварӣ ва моҳипарварии инноватсионӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. дар 5 соли охир истеҳсоли моҳӣ дар ноҳия беш аз 16 баробар афзудааст. тибқи маълумот дар 2 соли охир дар ноҳия 3300 тонна хуч истеҳсол гардида, аз он мустақиман аз ноҳия 400 тонна ба хориҷи кишвар содирот ва боқӣ монда ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон барои коркард, бандубаст ва содироти минбаъда интиқол дода шудааст. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар ноҳияи Ашти вилояти Суғ ба рушди моҳипарварӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида марҳила ба марҳила истеҳсоли гӯшти моҳӣ ки дар бозори истеъмолӣ талабот ба он бештар аст афзоиш меёбад. барои рушди ин бахши сердаромади соҳаи кишоварзӣ ки дар ноҳия имконият бештар аст, шурӯъ аз соли 2018 дар деҳоти Ошоба бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати кишвар хусусан пешниҳоди имтиёз ва сабукиҳо муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона дар масоҳати зиёда аз 70 гектар заминҳои ғайри кишоварзӣ
22 ҳавзи парвариши моҳӣ ташкил намуданд. ҳоло дар ин ҳавзҳо зиёда аз 300 000 моҳӣ ба монанди амури сафед, пешонапаҳм ва зағораmoҳӣ парвариш меёбад. хоҷагидорони ҷамъият бо мақсади рушди соҳа ва таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ соли равон дар ин мавзеъ бори аввал парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ монданд. бо чунин тарз ба роҳ мондани парвариши моҳӣ ба хоҷагидорон манфиати бештар меорад. вақте ки мо барои барномаи рушди маҷмӯиваи чорводорӣ ки барои соли 2018-2022 буд, мо барои иҷроиши ин барнома бо парвариши моҳӣ корро оғоз кардем. аввало 3 гектар масоҳат доштем. ҳавзи мо ҳамагӣ гуфтам мумкин 5-6 ҳазор моҳӣ парвариш мекардем. мана соли 2020 бо ташрифи ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай мо 44 гектар ҳавзои моҳиро ифтитоҳ кардем ва он вақт ҷаноби олӣ президента мо дастур доданд ва дастгирӣ карданд ки ҳавзҳои моҳӣ васеъ карда шавад. бо дастгирӣ бевоситаи президента мо масоҳати ҳавз аллакай имрӯз 72 гектар мебошад. дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ фарқияташ ҳамин аст ки ҳар як гектар ба наздик 10 000 моҳӣ мепартоем. дар ҳавзҳои муқаррарӣ бошад 2500 дона моҳӣ мепартоем. аллакай мо худомо қазоват мекунем ки маҳсулнокӣ ё ҳосилнокии моҳӣ 4 баробар зиёд мебошад. мана чӣ хеле ки дида истодед ин ҳавзҳо бо тариқи автоматикӣ оксиген метиҳад, бо тариқи автоматикӣ хӯрокӣ метиҳем. ташкили ҳавзҳои моҳипарварӣ имкони хуби роҳандозии сайёҳии моҳидорӣ мебошад. имрӯзҳо яке аз намудҳои сайёҳие ки талаботи дӯстдоронаш дар ҷумҳурӣ дар ҳоли афзоиш аст, ин сайёҳии саргузаштӣ тавассути моҳидорӣ маҳсуб меёбад. масъулони ҷамъият иброз доштанд ки ҳавзҳои моҳипарварӣ ба рушди соҳаи сайёҳӣ бо хизматрасонии муносиб омода буда, сайёҳони хориҷӣ имкон доранд ки дар ин ҷо ба моҳидорӣ машғул шаванд. даромад аз фурӯши моҳӣ як роҳи ғанӣ гардонидани буҷаи хоҷагиҳо ва беҳтар кардани шароити иқтисодию иҷтимоии кормандони соҳа мебошад. дар давоми солҳои 2019-2023 коргарони хоҷагӣ 1200 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол намуданд. дар 10 моҳи соли равон бошад бо амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҳаҷми истеҳсоли моҳӣ ба 360 тонна расонида шуд. мо бо корпораси моҳӣ тоҷик ҳамкорӣ дорем. ҳар сол барои мо кирмана моҳӣ ҷудо мекунанд, мо гирифта парвариш мекунем. инчунин аз давлати ҳамсоя ворид карда мешавад. соли аввал аст ки мо зиён намудани моҳӣ, зағора моҳиро ба роҳ мондем. имсол наздик 50 000 мо истеҳсол кардем кирмана моҳӣ. бо мақсади истифодаи самараноки ҳавзҳои мавҷуда дар хоҷагӣ парвариши мурғобӣ низ ба роҳ монда шудааст. барои хоҷагидорони ҷамъият ин таҷрибаи аввал буда дар айни замон дар 2 ҳавз зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш меёбад. бо ташаббус дастгирии соҳибмулки мо парвариши мурғобиро ба роҳ мондем ки аз рӯи гуфтаи мутахассисо барои ҳавзҳои моҳипарварӣ фоидаи калон мебиёрад. бинобар он мо аллакай зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш карда истодем. мана чӣ хеле ки дида истодед. албатта ин чизам хӯроки парҳезӣ, гӯшти парҳезӣ ҳай 3 моҳ ба ҳай 1.5 кило 2 кило гӯшт мегирад. бозори истеъмолӣ ва фикрам мувофиқ аст. талабот ҳаст. дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона ба ғайр аз ҳавзҳои моҳипарварӣ зиёда аз 1000 гектар замини корам ва бештар аз 150 гектар боғи хуч, зардолу, биҳӣ, ангур ва анор мавҷуд аст. дар давоми солҳои 2018-2024 аз тарафи ҷамъияти мазкур ҳамзамон дар мавзеи ҳафтепаи деҳоти ошоба 160 гектар замини дар истеҳсолоти кишоварзӣ истифоданашаванда аз худ карда шуда, ҳамасола аз ҳисоби ҳосили боғот, кишту парвариши зироати пахта, гандум ва хӯроки чорво даромаднокии кишоварзон бештар мегардад. соли равон хоҷагидорони ҷамъият боз 6 гектар замини бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ ворид ва барои таъмин ба оби полезӣ зиёда аз 7 километр хати обрасонӣ бо пойгоҳи обкашӣ бунёд намуданд. ҳамасола хоҷагидорон аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо масоҳати боғоти хучро зиёд менамоянд. дар ин ҷамъият масоҳати боғи хуч зиёда аз 130 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон соли гузашта аз ҳамин масоҳат наздики 200 тонна меваи хуч ҷамъоварӣ намуданд.
танҳо дар 3 соли охир майдони ҳосилдиҳандаи хуш дар ноҳияи Ашт 70% ва истеҳсоли ин намуди маҳсулот 2 баробар зиёд гардид. дар давоми солҳои 2022-2023 дар ноҳия 3300 тонна хуч истеҳсол гардида 400 тоннаи он мустақиман ба хориҷи кишвар содирот ва боқимонда ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон барои коркард, бандубаст ва содироти минбаъда интиқол дода шудааст. имсол ҳам ҳосил фаровон буд ва баъди хушконидану бандубаст намудан содироти хуч бештар мегардад. ҳосил ҷамъоварӣ шуд ва ҳоло марҳилаи хушконидани меваи хуч идома дорад. дар ноҳия наздики 1200 гектар майдони хуч барқарор карда шудааст ки ин ҳосили хуб дод истодааст. аз ҳама муҳим дар он аст ки талаботи агротехникии истеҳсоли хуч на он қадар душвор аст, чунки ин як чизе ки агар корҳои агротехникӣ додани нурӣ ва обҳои полизӣ дар вақта шавад хеле ҳосили фаровон мебошад. имрӯз ин яке аз маҳсулотҳои содиротӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки кишоварзони мо баҳри зиёд кардани содироти маҳсулот ба давлатҳои Русия, Қазоқистон ва дигар давлатҳои ҳамсоя кӯшиш карда истоданд. ниҳоли хуш на ин ки дар плантатсияи хоҷагои деҳқонӣ, балки дар хоҷагои шахсӣ индивидуалӣ ҳам барқарор карда шудааст. дар оянда ҳамин хел нақша дорем ки ҳамин банду басти истеҳсоли худи хучро дар ноҳия ба роҳ монда барои босифати баланд содирот кардан албатта кӯшиш менамоем. дар Тоҷикистон барои рушди ду бахши сердаромади соҳаи кишоварзӣ, хучпарварӣ ва моҳипарварии инноватсионӣ имконият бештар аст ва бояд таҷрибаи хоҷагидорони ноҳияи Ашт ҳамаҷониба мавриди омӯзиш қарор гирифта дар дигар минтақаҳои мамлакат татбиқ карда шавад. мавриди зикр аст ки ҳоло дар вилояти Суғд масоҳати ҳавзҳои моҳипарварӣ 400 гектар ва майдони хуч зиёда аз 1600 гектарро ташкил медиҳад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Ашт, ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи ахбор. шуморо бо дигар хабару гузоришот дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.